аз қисмиҳои ҳарбӣ боздид намудани волидайн ҳамасола ба ҳукми анъана даромада имконият фароҳам меорад ки падару модар аз аҳволи фарзанди худ бештар огаҳӣ пайдо намояд. қисми ҳарбии 06870 мустақар дар пойтахти кишвар буда, дар он сарбозони ғайюру далер бебок баҳри ҳимояи марзу бӯми кишвар хизмати модар-ватанро сарбаландона паси сар менамоянд. қисми ҳарбии мазкур асосан сарбозони десантиро омода намуда баҳри тинҷиву осудагии ватани азизамон ҷавононро ҳидоят менамояд. тавре итлоъ дода шуд, дар қисми ҳарбии мазкур нозикиҳоyu маҳорати ҷангии махсуси десантӣ омӯзонда шуда, ҳар як сарбоз дар вақти лозима метавонад аз парашют истифода барад. ман дар давоми хизматам ягон давлати хориҷа баромадагӣ набудам. дар давоми ин хизматам ман барои паради ҳарбии барои 80-солагии ҷанги бузурги ватанӣ дар майдони сурх дар Москва иштирок кардам. хизмат ин вазифаи ҳар як ҷавони мард мебошанд. сухан ҳар дафъа ки дар бораи тарс меравад, суханҳои пурмаънои пешвои муаззами миллатро ба ёд меорад. тарс ин худаш марг аст. мо наметарсем. ин мушкилиҳоро паси сар мекунем, заҳмат мекашем, соҳибӣ мекунем, ватанаморо обод мекунем. амири беватан хору залил аст. гадои дар ватан мирад амир аст. тоҷикистон ба пеш. волидайни сарбозон аз ҷойҳои хоб, шароити зисти сарбозон, ошхона ва ғайраҳо боздид ба амал орда боварӣ ҳосил намуданд, ки дар ҳақиқат имрӯз қисмҳои ҳарбӣ на танҳо мактаби маҳорату малака, балки обутоби ҷисмонию рӯҳии ҷавонон гардида, шароит барои онҳо ҳаматарафа муҳайё мебошад. тӯли 4 моҳ мешавад дар бригадаи ҳамловари десантии вазорати мудофиа хизмат намуда истодам. хизмат ба ватан қарзи ҷавонмардии ҳар як шаҳрванд буда, иҷрои он ҳатмӣ мебошад. бинобар ин ман тасмим гирифтам пас аз хатми донишгоҳ ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон шомил шавам. дар ин ҷо тамоми шароиту имкониятҳои барои хизмат барои мо муҳайё карда шудааст. сарбозон аз ягон чиз танқисӣ намекашанд ва бо рӯҳияи баланди ватандӯстӣ хизмат намуда истоданд. боиси ифтихор аст ки имрӯз ду додарон аз вилояти Суғд дар як қисми ҳарбӣ адои хизмат менамоянд. аз гуфти бародари калонӣ ба қалби додараш маҳз шарту шароит ва мактаби обутоби ҷисмонию равонӣ барои хизмат пайдо гардида, ӯ низ ба қувваҳои мусаллаҳ ихтиёрӣ шомил гардидааст. ҳангоми боздид мо бо бародари калонӣ сержант ҳофиз Холбоев ҳамсӯҳбат шудем. тӯли 1 соли 10 моҳ мешавад дар бригадаи ҳамловари десантӣ, яъне қисми ҳарбии 06870 хизмат карда истодам. мо ина дар 1 солу 10 моҳ аз тамоми шаҳри ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамхизмат бародаро пайдо кардем. хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ин қарзи ҳар як ҷавонмард мебошад. хизмат дар ин ҷо ҳар як ҷавонмард чусту чолокӣ, зиракӣ, ҳушёрӣ, далер ва шуҷоъ шуданро меомӯзад. вақте ки ман дар хизмат будам, бародарам занг зад, фаҳмид ки дар ин бригадаи десантӣ ман хизмат мекунам ва хоҳиши дар ин ҷо хизмат карданро пайдо кард. 10 моҳ мешавад ки дар ҳамин қисми ҳарбӣ хизмат карда истодааст. волидайни сарбозон бо боварӣ иброз доштанд ки ҳифзи марзу бӯми кишвар дар дасти ҷавонони нерӯманд ва ояндадор қарор дорад. фахр аз он мебояд кард ки ҷавонони бебок барои ҳимояи кишвари хеш ҳамадам омода ҳастанд. маҳз обутоби ҷисмонӣ аз худ намудани маҳорати ҷангӣ имконият фароҳам меорад ки ҳар лаҳза сарбозон қодиранд ҳама гуна монеаро бе душворӣ паси сар намоянд. хизматҳо мана мо падару модаро ҳамҷо омода қисми ҳарбӣ дидан намудем. шарту шароити қисми ҳарбӣ дидем. шароитҳо бениҳоят хубанд. хизмат ба ватан ин ҷавонмарди бача обутоб меёбад, зиндагӣ ба тайёр мешавад. ин философияи зиндагӣ мебошад. ҳамаи падару модаро хоҳиш менамоям ки бачаҳои худро барои хизмат тайёр намуда сафар барнамоянд. афзоиши ихтиёриён имрӯз дар қувваҳои мусаллаҳ нишони он аст ки дар ҳақиқат нерӯи мусаллаҳ аз ҳисоби ҷавонони ватандӯст як ниҳоди тавоноро ташкил медиҳад. қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ҳақиқатан барои муҳофизати мусаллаҳонаи истиқлол ва тамомияти арзии он амал мекунад. дар қисми ҳарбии 06870 сарбозони шуҷои ватан, ватандӯст, меҳанпарвар аз ҷиҳати ҷисмонӣ обу тоб ёфта омодабошии ҷангиро ва хизмати ватан модарро сарбаландона ҳифз ва мудофиа мекунанд. имрӯз волидайни сарбозон бар ин қисми ҳарбии мо ташриф оварданд. ҷои хоби сарбозон, сар либос, ошхонаи сарбозон дидор карданд, хеле шод шиданд. шахсан ман аз номи роҳбарияти қисми ҳарбӣ, аз номи худам ба волидайне ки имрӯз ба қисми ҳарбии мо ташриф оварданд изҳори миннатдорӣ менамоям ва дар оянда
гуфтаниам ки фарзандони худро ба ин қисми ҳарбӣ ба сафи қуввои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон сафарбар намоянд. мо таълиму тарбия ва интизоми ҳарбӣ дар оянда мактаби ҷасорати мардонагиро меомӯзонем, сарбаландона сафарбар мекунем. ҷавонони нерӯманди мо имрӯз дар ҳифзи фазои ҳавоии давлат, муҳофизати мусаллаҳонаи сарҳади давлатӣ, ташкил ва пешбурди мудофиаи ҳудудӣ, вазифаҳои сулҳоварона ки аз ӯҳдадориҳои байналмилалӣ бармеоянд омода ҳастанд, хизмати бардӯштдоштаи худро сарбаландона ба иҷро мерасонанд.